Алейкум, дӯстони азиз. Мехостам барои қимор як минут гап занам, агар иҷозат бошад. Ӯ телефонҳое, ки мемонанд дар рӯи экран, именно Беха ТВ ва Муҳаммад ТВ ва Умедҷони Афиса бо ҳастад, се шакали дига, бовар кунед, 360 градус никто аст. То дина рӯза доштанд се соҳиб, боз ҳамун соҳибошон тай юбка даромаги ҳастанд, ранги ба ном мухолифи тоҷик, айтай юбка гап задисанд. Но мо қатъи одамое, ки айтай юбка гап мезананд, мо гап намезанем. Ҳама хел аст. Ҳамватанони азиз, 360 градус никто будан, никто мемонанд. Именно Беха ТВ, Муҳаммад ТВ, Умедҷони Афиса бо се гнидаи дига. Дӯстон, ӯ телефонҳое, ки мегӯянд 16 Про Макси оригинал, 17 Про Макси оригинал, як минута видео аст, як ҷоя тамошо мекунем ва як фикр мекунем. Хорошо, як ҷаҳон ташаккур. Ба гуфтаи падари миллат, ҳамватанони азиз, то дидор. Инам хеле ҳар як кадомит инам хеле телефон қабул мекунӣ, мехарӣ, дидеси, инам хеле якум бор мекушой. Ина дидӣ, 1500 сомонӣ инам телефон, 1500 сомонӣ. Чанд донаи дар кортун боша, ҳастаи доставка ҳама шаҳр ноҳияҳои Тоҷикистон дорем. Ё копия люксан, оригинали тоза нестан, копия люксу меган ку, тайвандӣ меган баъзео, баъзео копия люкс меган. Ами ҳамвай чехол пихол ҳама чиз ай оригинал, цвет шам ҳаму хел. Шумо хушрӯгиш набинен, кайф кунен. Дар куҷо меояд 1500 сум? 18,5 ҳазор зур наза дига, 1500 сум. Занг зади лоҳачо, сразу доставкаш бугу. Ина пачка, пачка 1500 сомонӣ, имейтиҷи гузаштагӣ. Марҳамат.